ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки через имо ватсап ба мо равон кардан. арзон аст аз Тоҷикистон, аз Душанбе, аз ҳама ҷо. Бардони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар фурӯш монданӣ бошед, метавонед ки дар номерои имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад дӯстони азиз 1000 рубль баробар аст ба 156 сомонину 69 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем, ки баъдони азиз, агар имконият бошад, ҳам видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, ҳамин силкаша аз ютуб гирифт падилиса кунед. хеле миннатдор мештем. бошад наворо сар мекунем, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ баъдони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар Шабари Боло. ҳам хеле маълумот 8 сотиқ замине дар хона кардагӣ, сохтмони хона нопуррай, дар тезаш ночаспондай ва як шикатори дига мекунем, медарем зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз, як хонаш 4 ба 3 аст, як хонаш 6 ба 3 аст. дар наздикиш латоки об аст, мактаб, мағоза ҳаст, обсо дар инҷа ҳаст. ҳамсоя зиндагӣ кардасан, ҷои сода гуфтага соҳибуш, ошхона, ҳоҷатхона, банияш ҳам ҳаст. нархаш беҳади баъд арзон аст, сирошна фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. бо арзонам мешавад, муомилаи хубам дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия шон аст, имо ватсап доранд, метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем дӯстони азиз ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне ки дар шаҳри Бохтар, дар кирфи сеюм, қишлоқи Хашоб, лави Ариқ сеюм насос. дӯстони азиз, 6 сотиқ замина, гирдаш маҳкама, 3 дар хона кардагӣ тайёра. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина. дӯстони азиз, 4 хонаи дигам фундаментош бо рехтагиай, обсӯдаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтҳои мевадиҳанда, бания, обуш пастиани аст, пешишда бо лаби ариқи калон аст, оби нӯшидонагӣ, яъне ки оби мехӯрданӣ аст. нархаш дӯстони азиз 120000 сомония. бо савдои хубам мешавад, сирошна фурӯхта мешавад, яъне ки муомилаи хубам мекунем. гуфтагай рақамҳои Россия шаноса. бардони азиз, имо ватсап дорад, дута номершона, кадом метавонад агар имтиёратора харидана бошед, ноҳияи Вахш, кирфи сеюм, яъне ки қишлоқи Хашов, метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо бардорон ногуфта намонад, ки хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ки замин ё ки квартира, мошин чизе дошта бошед барои реклама, дар номерои ватсап роё кунед. илтимос мекунем, ки дар имо роё накунед. агар кадом метавонед, ки надошта бошед ватсап, метавонед, ки дар номерои имо роё кунед, барое ки дар ватсап суратҳои качествои баландош меояд барои мо, барои монтаж кардан, барои шумо пешниҳод кардан хела сифати баланд мешавад. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорум ба сеюм замини фурӯшӣ. замини навбатии фурӯшмо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар лаби роҳи Душанбе, Данғара. дӯстони азиз қарор дорад 7 сотиқ замина, бо гирдаш бо семинблок маҳкам кардагӣ, дарунуш ҳамвор кардагӣ аст, обуш ҳаст пешашда бе ягон камра, дар наздикиш роҳи Калон, яъне ки ҳамаш қоидага. дӯстони азиз, яъне ки шаҳрбури нав, ҳамин хеле маълумотам дар ҳаминҷа мондагиянд. нархаш дӯстони азиз 44000 сомония. бо савдои хубам мешавад. кадом метавонед харидор бошед, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо, сирошна фурӯхта мешавад. гуфтагай бе ягон кам буда ҳуҷҷатоша худмон тайёр карда метиҳад даст шумо. гуфтагай марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео, кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гирем. агар имконият бошад, бардони азиз, дар видеонавори мо лайк монед ва падилиса кунед дар имотон. раҳмат барои дастгириётон. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленский район, аниқтараш деҳаи Шурчашмо. бардони азиз, 12 сотиқ замина, 3 дар хона кардагӣ тайёра, обсӯдаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, бания, ҳамаш дар дурнуш кардагӣ. гуфтагай оғилам дорад ва яъне ки бо ҷои оби 20 тонагам дорад, яъне ки обанбори 20 тонага запасам ҳаст. ҳамин хел роҳи Калонда қариба гуфтага, ай роҳи Калон, яъне ки 100 метр истарага, ҳуҷҷатош 100% тайёра. нархаш дӯстони азиз 110000 сомония. бо арзонам мешавад, хай ремонташ миёна барои зиндагӣ кардан мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо 100000 сомон, бо арзонам мекунем. гуфтага марҳамат, метавонед дигар маълумотша гирем. панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт
дар Гипрасен дӯстони азиз пеши бозори Sommonda қарор дорад. Як хонага квартира ҳастад, дар ҳафтум ошхона қарор дорад. 39 квадрати метр, яъне ки 39 аз 15 гуфтага қариб 40 квадрат мешавад. об светош ҳастад, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, балкон, ремонти нав кардагай. хона техпаспорт дорад, бо чизи чораш фурӯхта мешавад. мебел, кондитсионер, термис ҳамаш қоидавия. хона 100% ремонт кардагай, бе ягон камбудия, срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, нархаш 262 000 сомона бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед харидоред, дар ҳамин рақамҳои поён буда метавонед занг зад, дигар маълумоти пурашра гиред, ки рафта квартира бинед, бо савдо кунед. мегзарем дӯстони азиз ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар райони Офтобрӯя, дар дачаҳои Темурмалик. баъдро ин ки ай Хуҷанд хоҳиш карда буда нархи замин 6 сотих замина бо сохтмонша фундамент рехтага. дар инҷа обсвет ҳастай, ҳамсоя зиндагӣ кардан, ҷош ҷои нағз гуфтага 3 метрда қарибай. нархаш дӯстони азиз 60 000 сомония бо савдои хубам мешавад, яъне ки муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед харидор бошед. 6 сотих замина, нархаш 60 000 сомония. кадом метавонед агар мехарем ё ки рафта мебинем, бо савдои худтонам мекунед. марҳама. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи навбатии фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Левакан Сарбанд. дӯстони азиз, кӯчаи Спитамен, хонаи 42 қариб 6 сотиқаи бардони азиз, яъне ки 55 сотиқи ровна дар ҳуҷраточ, қариб 6 сотиқаи гуфтага ҳисоб кардиян. 3 дар хона дорад, ремонти беҳтарин кардагай, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, свет, ҳамаш қоидава, гирдуш маҳкама, дарахтои мевадӣ ҳамдам дорад. хона бо ҳамаи чизи чораш, яъне ки ҳаста барои зиндагӣ кардан. ҳуҷратошам 100% ҳуҷратоша худмон, яъне ки тайёр кардан метиҳем гуфтагай. нархаш бардони азиз 150 000 сомония. кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтагай. кадоми харидори аниқай дар ҳамин рақамо алоқа кунна гуфтагай, бо дигар маълумоти прашам метиҳем. марҳамат дӯстони азиз, кадом метавонед агар харидор бошед занг занед, мо дигар маълумот мона хидмон мефаҳмонем гуфтагай. марҳамат. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон. дӯстони азиз, дар лаби роҳ қарор дорад квартира. духонага квартира ҳастай, дар 4-ум ошхона қарор дорад. доми 20 этажа ҳастай, 56 квадрати метрай, обсидиш ҳастай, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом ҳамаш қоидавия, ремонти беҳтарин кардага. дар наздикиш мактаб, мағоза, супермаркет ва дорухона, масҷид ҳамаш қоидавия, бе ягон камбудӣ. ремонтша нав кардага гуфтага беҳтаре. пад абои тайёрай, қайбо абоиша ба дили хитон мечаспонен. нархаш дӯстони азиз 220 000 сомония бо савдои хубам мешавад гуфтагай, бо арзонам мекунем, срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед агар харидор бошед метавонед маълумоти пураша ҳайқичон гиред. мегзарем баъдорон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшии навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дӯстони азиз, дар кӯчаи Мирзо Турсунзода. дӯстони азиз, яъне ки лаби роҳи Калонда қарор дорад. 6 сотиқ замина, 4 дар хона кардагӣ тайёра, 2 хонаш ремонт кардага дадагаш не. ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. ҳаммоми хона дар дурумшаи банияш, дар даруни хона кардага ремонтш ҳастай. хона обуш ҳастай, светш ҳастай, гирдиш маҳкамай, барои шароити зиндагӣ ҳамаш кардаги тайёра. дарахтҳо ҳам дорад, гирдиш маҳкамай. хай дигар маълумотшам мегирем. дӯстони азиз, нархаш 210 000 сомония бо арзонам мешавад, яъне ки муомилаи хубам дорад. кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео. нархаш 210 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем ки баъдои лайкотона дарем лайкотона монед. чӣ хонае ки далкоф дар комментари нависем, дар видеои оянда пешкаштон мекунем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз, инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пойтахт, дар Калилина. аниқтар маълумотша дӯстони азиз айхичон мегирен. духонага квартира ҳастай, дар дуюм ошхона қарор дорад. доми 2 этажаи гуфтагаи соҳибуш, яъне ки 48 квадрати метрай дарунуш. об светиш ҳастай, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, ванна, термикс ҳастай. ремонтуш хай нағзи миёна, яъне ки барои зиндагӣ кардан мешавад. нархаш дӯстони азиз 260 000 сомония бо савдо ҳам мешавад. ай 260 000 сомон бо муомилаи хубам мекунем гуфтаги. кадоми харидори аниқай, срочная квартира.
рафта квартира бардори назди бинен ай пеш ё ки ба телефон метавонед дигар маълумотша гирен. марҳамат рақамҳошон дар поёни видео мебошад. навормона давом медиҳем. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Реган. бардори азиз ҳамин хел хона хоҳиш карда буданд. 8 сотих замин дорад, 14 хона кардагӣ тайёрай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил, гирди хона маҳкамай, дарахтҳои мевадиҳанда, обуш ҳастай. хона сирошна фурӯхта мешавад бо чизи чораш, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҳастай. рӯи ҳаволиш стяжка кардагӣ, ҷои яъне ки навеси мошинмонӣ ҳам дорад. обуш ҳастай гуфтагӣ, банияи берунӣ ҳамаш қоидавияй. нархаш бародори азиз 250 000 сомония бо савдо ҳам мешавад. яъне ки дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад ва чойлоби ангурам ҳастай. хона дар ношон калон-калонай сирошна фурӯхта мешавад. рақамҳошон дар поёни видео кадом метавонед агар харидор бошед метавонед занг зада маълумот бештарша аз соҳибшон гиред. 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартира дӯстони азиз инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бисёр квартира аз шаҳри Душанбе ҳастай. дар доми Султони Кабир қарор дорад. якхонага квартира ҳастай. дар сеюм ошона қарор дорад. 36 квадрати метрай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обсудиша ремонташ нав кардагиай. барои зиндагӣ кардан мешавад. обуш пасияни аст, отоплени, термикс ҳамааш қоидавияи кансане. дигар маълумотша мегирем дӯстони азиз. нархаш 230 000 сомония бо савдои хубам мешавад. яъне ки муомила мекунем гуфтага. рақамҳошон дар поёни видеоай ҷош-ҷои нағза гуфтага соҳиб метавонед дигар маълумотша гирен. тамошобини канали Рахш Теҷа бардон аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро 1 минут пауза карда ҳамин видеоро дар имотон падилиса кунед. ҳамин силкаша гирифта дар имотон падилиса кунед. хела ба канали мо ёрдам мекунед. раҳмат бародарон барои дастгириётон. 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайон. 3 хонага квартира ҳаста, яъне ки 4 хонагаш кардагиянд. дар якум ошхона қарор дорад 60 квадрати метрай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳаста. дар пеши хона бо боғча ҳам дорад. дар пешти квартира боғча ҳам дорад. яъне ки айниқтар маълумот дӯстони азиз, яъне ки кухниша балкон бовардагиянд. ҷои кухна бо як комната кардан 4тагаш кардагиянд. яъне ки подвал ҳам дорад. якум этажа дӯстони азиз. ҷош ҷои нағза гуфтагия. хеле дигар маълумотшам мегирен. яъне ки хона ремонташам нағзай ҳамаш қоидавияй. фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ. бо арзонам мешавад. яъне ки бо муомила мекунем гуфтагия. рақамҳошон дар поёни видео кадом метавонед агар аз ҳамин территория хариданӣ бошед метавонед дигар маълумотша мегиред дӯстони азиз. марҳамат. 14 квартираи фурӯшӣ. 14 квартираи навбатӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар шаҳри Қурғонтепа дар Дружбанаро дӯстони азиз. 2 хонага квартира ҳаст. дар дуюм ошона қарор дорад 48 квадрати метрай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аст. обсудиша аст, ремонташ нав кардагиай. дар қариби Дурахшон қарор дорад, яъне ки дар пеши офиси Мегафон, яъне ки маҳаллаи дӯстӣ дӯстони азиз. дигар маълумотша мегирем. Дружбанарод нархаш 190 000 сомония бо савдои хубам мешавад. яъне ки муомила мекунем гуфтагия. сирошна фурӯхта мешавад дӯстони азиз. кадом метавонед харидор бошед аз шаҳри Бохтар метавонед дигар маълумотша гирен дӯстон. агар шумо хонаи фурӯшидор ки квартира ки замин ки мошини ягон чиз дигар мехоҳед реклама кунед, дар номерои намин дар бойло будагӣ намин номерое ки сафед кардааст ҳарфи яъне ки фонди кабуда намин номеро да метавонед хона заминтона роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда худои нигаҳбони ҳамаи шумо бардорад.